дар барномаи имрӯза низ дар бораи ду гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ, бандаи Илҳом Камандир ва бандаи Соҳибово ки шаби 17 ноябр дар Леваканд заду хурд аз пайи баҳси молӣ доштанд, суҳбат мекунем. ин ду гурӯҳ ба истилоҳ банда бо сӯистифода аз ин ки бо раисҷумҳури Тоҷикистон пайвандию хешитаборӣ доранд ва дар фронти халқӣ бо ҳам хуни мардум рехтаанд, даҳҳо тиҷоратҳои сердаромадро пиёда карда, аммо ширкатҳои тиҷорияшон сари вақт андоз намесупоридаанд. нозироти андози шаҳри Бохтар рӯйхати ширкату корхонаҳои давлатиеро тартиб додааст ки қарзи калон доранду онро сари вақт пардохт намекунанд ва ин рӯйхатро андозҳои мушкилситон номгузорӣ кардааст. дар ин рӯйхат 17 ширкату корхонаҳои давлатие ки андозҳои худро сари вақт пардохт накардаанд зикр шудаанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бозори Ҳоҷи Шариф ки мутааллиқ ба Соҳибовҳо дорад ва ширкати таъмир ИНБ-и Илҳом Камандир аз андоз қарзи калон дошта онро сари вақт пардохт намекарданд ва аз ин хотир ба рӯйхати андозҳои мушкилситон ворид шудаанд. таври нозироти андози шаҳри Бохтар ба Азия Плюс хабар додааст, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Ҳоҷи Шариф 1,892,000 сомонӣ ва таъмир ИНБ 1,256,000 сомонӣ аз андоз қарздор буданд. бино ба манбаи ин гузориш, дар маҷмӯъ 17 ширкату корхонаҳо дар шаҳри Бохтар ба миқдори 17,400,000 сомонӣ аз нозироти андоз қарздор буданд ва нисбаташон мавод тартиб дода шуда ба прокуратураи шаҳр фиристода шудааст. ин дар ҳоле аст ки ҳукумати ҷумҳурӣ аз норасоии буҷа ҳамвора менолад ва ба хотири пур кардани буҷа бо ҳар баҳона соҳибкорони хурду миёнаро ҷарима мекунад ва ҳатто талаб мекунад ки андозро пешакӣ супоранд. аммо аз ин наҳангони атрофи раисҷумҳур ки калонтарин тиҷоратҳои кишвар дар дасти онҳост, наметавонад андоз ситонад. ёдовар мешавем ки шоми 17 ноябр дар назди хонаи тоҷири маъруф ва собиқ командири фронти халқӣ Илҳом Камандир дар Леваканд байни одамони ӯ ва гурӯҳе аз нафарони марбут ба молики бозори Ҳоҷи Шарифи шаҳри Бохтар тирпаронӣ сурат гирифт. бозори Ҳоҷи Шарифи шаҳри Бохтар ба оилаи Соҳибовҳо тааллуқ дорад ки 2 нафар аз ин оила Зоир ва Шамсулло Соҳибовҳо ҳамсарони духтарони раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мебошанд.